Салому алейкум бачо, салому алейкум дӯстон, салому алейкум мардуми Тоҷикистон. Видеои дига барои Салмон Холматовай, Салмон Киевай, ин барои ҳамаи. Охир ти як бачаи ёш, як ҷавони ёш, ту намере як гуфтию гапҳои пай зиндагӣ чи як корбода бинӣ. Охир лаънат ба ту ҳамун ватан ба ту чӣ расондай, чӣ кадай? Барои се вақт хуш кардану хӯрдану масад истеъмол кардан ин ягон ҷои вайша, ки ту бо дар ӯ гап ҷавоб мегӯӣ. Охир худо лаънатат кина, хита ӯ қадар доно бони мо мегирӣ, нахоҳ ки ҳамин қадар ақл нагира, ки барои одамизод захира кардани ҳамаи чиз, на балки себи хушк, балки гандум, орд ва дигар вон ҳамаи ҳамин ба фоидаи ҳамин мардумай, ба фоидаи ҳамин хонаводаи. Охир худо занатра ту маймун, ту бо мехез бо ира мегирӣ видео мекунӣ, ҳарчи мекунӣ, ту изо намекунӣ, ту худо наметарсӣ, ту виҷдон надорӣ, ту имон надорӣ, ту инсон ҳастӣ, ту вообще одам ҳастӣ, ту ягон ифлоси чӣ ба фикр одамам нестӣ. Я обращение барои та лично касе бошӣ набошӣ. Залалат нарасон, ҳеҷ кас залалат намерасона, нун табуху, об табуху, бура гумша дафша, занак табиги, ту ягон кор дига надорӣ видео кунӣ, фақат бимбирая буста, худо занат.